дониши бадеӣ романи мавҷи муқтадир. муаллиф Шараф Рашидов. қисми якум. соли 1943 баҳор. он мисли ҳарсола хандону шукуфон бо чеҳраи чун шир сафеду бо табассуми нарму гарми лабони чун ғунчаи гул, бо чашмони чун донаи ангури чарас сиёҳ ба олам нигарон омад. кокулони дарозу ғафсаш мисли дарьё мавҷҳо доранд. доманаҳои сабзгунаш ҳилпиросзанон бо виқори ба худаш хосу форам дар рӯи замин бардамона қадам мениҳад. дар рӯзҳои пуркулфати ҷанги хунин ҳам, ки ба сари мардум чӣ қадарҳо ғаму ғусса, дарду алам омадааст, баҳор хандону шукуфон ба замин зиндагӣ мебахшид. дар пешу паҳлӯҳои заминкани солдате, ки дар тӯфони ҷанг ҷон дода ҷон мегирифт, сабзаҳо дамида муждаи баҳорро меоварданд. баҳор яхҳои занҷирбандро пораю об ва ба сӯи ҷараёни саҳмгин пешандоз карда мебарад. дар ҷои шохҳои дарахте, ки гулӯлаи тӯб шартоззанон канда бурда буд, аз нав мухчаю навдаҳо мебарорад. аз даричаи бемористоне, ки қаҳрамони ҷанг он ҷо маҷрӯҳ хобидааст, чашмаки занон табассумкунон менигарад. ба дарди маҷрӯҳ даво мешавад. баҳор тантана мекунад. имсол низ баҳори бахмалқишлоқ ҳам ба дараҷае, ки мислаш то алҳол дида нашуда буд, хуш омад. замин ба якборагӣ оростаю пероста, мисли чаман шукуфта ғарқи нур гашт. аз паси баҳмангулҳо баҳор ба рӯи замин қолинҳои арғувонӣ густаронид. саҳрои васеъ, биёбони паҳновар аз ёнаҳои кӯҳ то ба уфуқ, ки ба осмони зангорӣ пайваста аст, ҳама ҷо аз гулҳои лола либос дар бар кард. лолаҳо чунон бисёр шукуфта буданд, ки бо акси нури онҳо осмон ҳам арғувонӣ менамуд. осмон низ гӯё лолазорон буд. саҳрои колхозӣ, доманаи кӯҳҳои деҳа бо алафҳои бағоят кабуд музайян гашта, монанди бахмали зангорӣ тобиш медоданд. барфҳое, ки дар доманаи қуллаҳо ва дар сояҷои руд боқӣ монда буданд, дар нури офтоб нуқравор ҷило дода чашмҳоро мебурданд. ба оси рамаҳои гӯсфандону барраҳо, ки дар лолазор ва дар ёнаҳои ниҳоят сабзу хуррами кӯҳҳо чарида мегаштанд, овози чӯпонҳое, ки рамаҳоро мечарониданд, дар бахмалқишлоқ низ нағз шунида мешуданд. қишлоқ дар байни боғистон, алафзор ва гандумзорон намудор буд. хел ба хел гулҳои моили офтоб ҷамоли худро сӯз-сӯзкунон, монанди арӯсони ба тӯй ҳозиршудаи чеҳраҳояшон хандон, ба ҳусни қишлоқ ҳусн зам мекард. алафи ин ҷо ҳамеша шабеҳи бахмали зангорӣ буд, бинобар ин деҳаро бахмалқишлоқ ном диҳоданд. бахмалруд аз доманаи кӯҳҳои баланд, аз чашмаҳои ҷӯшзадабарояндаи зери кӯҳҳо пайдо шуда, ба тамоми қишлоқ, ба киштзорон ва боғҳои он, ба ангурзору гандумзорон, ба чарогоҳи бо вусъати вай оби равонбахш медод. соҳилҳои бахмалруд ва алафзорону зумурадгунӣ ба канорҳои он пайвастшуда, аз зеботарин ҷойҳои атрофу акнофи қишлоқ ба шумор мерафт. дар фасли баҳор дарахтон ба ошёни булбулонии масти ҷамоли бахмалқишлоқ табдил меёфтанд. булбулон ба гулшани ин ҷо, ба ҷамоли боғу роҳҳо, саҳроҳо ва айлоқҳои аз бунафшаҳо, лолаҳо ва хел ба хел баҳманҳо, зебу зиннатёфтаи он мадҳия мехонданд. ҳоло низ
ҳамон баҳору серҷилваи мафтункунанда ҳукмрон аст. Пӯлод ва баҳор имрӯз ҳам мисли пештараҳо аз дарс баромада рост ба лаби руд омаданд. ҳамсинфон имсол синфи 10-ро хатм мекунанд. бинобар ин ҳардуяшон ба имтиҳонҳои асосӣ якҷоя тайёрӣ дидан одат карда буданд. Садаи пири лаби руд шаҳодати донишандӯзии давраи балоғати ин ду ҷавон буд. онҳо дар зери ҳамин дарахти сада портфелҳояшонро кушода, китобҳо ва дафтарҳои зарурияшонро гирифта бо завқ ба дарсхонӣ машғул мешуданд. баъзан ба танҳоӣ тайёрӣ медиданд, баъзан яке мехонду дигаре гӯш мекард. баъд аз рӯи хонданашон ба якдигар саволҳо дода, мавзӯи дарсро пухта ҳал мекарданд. ҷойҳои ниҳоят душвори дарс дучор ояд, ҳал карда натавониста, ниҳоят дилтанг мешуданд ва дар охир хуб мулоҳиза ронда, ҷавобашро ки ёфтанд, аз хурсандӣ қаҳқаҳзанон механдиданд, ки дар ин гуна ҳолатҳо садаи пир ҳам баргҳояшро шитиросзанон ба шодмонии ҷавонҳо шарик мекард. онҳо ҳар рӯз ҳамин тавр машғули дарсхонӣ гӯё дуньёро фаромӯш мекарданд. баҳор имрӯз аз чӣ сабаб бошад, ки китоби ба даст гирифтаашро хонда натавониста ба паҳлӯяш гузошту ба лолазори мисли гулхан шӯълаафкан нигоҳ карда монд. пӯлод ки бо ду даст китобро ба чашм наздик бурда, такрор ба такрор хонда аз бар мекард, ин ҳолати баҳорро пайхас наменамуд. баҳор бошад, бо тамоми диққат ба лолазор менигаристу аз он чашм канда наметавонист. ҳар қадар ки нигоҳ кунад, ҳамон қадар мафтун ва масрур мегардид. дар ҳамон ҳолат нишаста ба нохост ҳаёти солҳои пешазҷангиро ба ёд овард. бахмалиён баҳори ҳар сол ба соҳили ҳамин руд ба сайри лола меомаданд. пиру ҷавон, марду зан, то кӯдакон ҳама худро оростаю пероста савори аспу ароба ва пиёда меомаданд. самоворчиҳо дар хизмат, дастҳояшон ба дастҳояшон намерасид. дар дегҳои калону хурд оши палав мепухтанд. махсусан хурсандии кӯдакон ба олам намеғунҷид. бачаҳо бо шодиву сурур майнаи савдогаронро афшонда ба дасташон медоданд, ки онҳо ранг ба ранг шириниҳо, конфет, ҳар хел ҳалво парварда, набот, мавизҳои омехтаи чормағзу нахӯд мефурӯхтанд. баҳор ҳамаи онҳоро пеши чашмонаш оварду оби даҳонаш рафта онро фурӯ бурд. сайру гашт чунон метасфид, ки ҷавонон сурудхонон ба рақс медаромаданд. духтарон ба ҷавонон, ҷавонон ба духтарон бо гӯшаи чашм нигариста имою ишораҳои асроромез мекарданд, якдигарро ба рақс мекашиданд. аммо баҳор чӣ? Не, ӯро ягон маротиба ҳам ягон ҷавон ба рақс накашидааст. охир вай ҳанӯз хурд буд. акнун чӣ? баҳор дар дил ба худ ҳамин тавр савол дод, аммо ҷавоб наёфт. ана ҳамон хандаю бозиҳо, суруду таронахониҳо ва сайри лолаи ба дили ҷавону пир оромӣ ва хурсанди бахш дирӯзака гузашта буд. акнун чӣ? ҳоло дар соҳили руд садоҳои хандаю бозӣ ва шӯхонаи ҷарангосӣ ҳам шунида намешавад. ҳама ба ҷанг рафтаанд. акнун ба дили бахмалиён сайри лола ҳам намеғунҷид. акнун онҳо фақат рӯзи сайри тантанаи ғалаба бар душманро орзую умед мекарданд. ана аз байни алафзорон қишлоқи аз ҷон азизашон бар ало намоён аст ва боз чунон ки дар либоси баҳорона зебу зинат ёфта шукуфон менамояд. саддаҳо сафедорҳое, ки дар қадқади кӯчаҳои қишлоқ қад афрохтаанд, дарахтони чун шиддаи марҷон, гулкардаи мева, санҷидҳои нуқратоб чӣ қадар дилкашанд. баҳмал ҳақиқатан ҳам музайян аст.
фикру хаёли баҳор парешон буд. вай ба қишлоқ ғамгинона назар афканида оҳи вазнин кашид. пас боз ба лолазор нигоҳ кард. ба хаёлаш чунин расид, ки лолаҳо ба ӯ мегӯянд: маҳзуниро ба як су гузору ба ман нигар, ки баҳри дилат кушода мешавад. лолаҳо гӯё ӯро ба оғӯши худ даъват мекарда бошанд. бо ин хаёл чеҳрааш шукуфту ба тарафи Пулот тоб хӯрд ва аз дасти ӯ кашид. Пулот, китобро як сумон чӣ охир? лолазорро бубин, чӣ қадар зебою дилрабост. гӯё чун байрақи сурх парафшонӣ мекунад. нигар, ҳамин тавр не? Пулот китобро монда сӯи лолазор назар афканду нохушнудона ҷавоб дод: байрақ, ин ба хун монанд аст, арғувонӣ. ҳеҷ недия? Баҳор инро гуфту ҷаҳида аз ҷояш бархост ва аз лолазор чашм наканда суханашро давом дод. Пулот, рафтем лолан мечинем. ҳа, акнун ману ту кори дигар надорем, гуфт Пулот. ҳама дар ҷангу ману ту лола чида гардем. ту ғалатия, Пулот, охир баҳор аст. ба атроф нигар, чӣ қадар зебо, чӣ қадар дилрабо. ҳеҷ каси ту дар ҷанг недия? барои чӣ ту ин тавр мегӯӣ, Пулот? Медонам, ба ту осон намедорам. падарат ба ёдат меояд, гуфт Баҳор маъюсона. аммо ҷанг гуфта аз баҳри ҳама чиз бароем. аз зебоии табиат ҳам баҳра набарем. эҳ, Пулот, ту одати аҷиб дорӣ. худ ба худ дилтанг шудан мегирӣ. вай аз дасти Пулот сахт кашид, ки аз ҷояш бихезад. рафтем, Пулот, лола мечинем. синфамонро ором медиҳем. Пулот бо дили нохоҳам ба хоҳиши духтар гардан фароварду аз паси вай равона шуд. баҳор лолаҳои шукуфони байни алафҳои зангориро бо завқ мечид. вай аз як лола то ба лолаи дигар медавид. якеро бо решааш канда мегирифт, ки дар он тараф будааш ба назараш боз ҳам хушрангтар менамуд ва давон рафта онро ҳам меканд. вай дар як дам як бағал лола ҷамъ овард. Пулот бошад фақат якчанд до лола чиду ҳаракатҳои баҳорро, ки аз ин су ба он су медавид, бо кадоми ҳиссиёти ботинӣ бо завқе тамошо мекард. худаш ҳам намедонист, ки чашми ӯро чӣ мебарад, лолазор ё ин ки ҳусни баҳору ҳаракатҳои дилрабои ӯ. бинобар ин ҳам вай ба лолачинӣ хам мешуду аз поён ба духтар менигаристу чашм аз ӯ канда наметавонист. баҳор низ куртаи сурх дар тан ба лола шабоҳат дошт. не, вай ба маликаи лолазор монанд буд. ана маликаи лолазор қад боло кард. чӣ қадар нозук, базеб асту дилрабо. чеҳрааш ба мисоли кулчаи ширмол, абрувони ғафсаш гӯё усма кашида бошанд. мӯйҳояш ғафсу дарозу ҳамеша муҷалло. Пулот дар ҳолате ки ба духтар бо шавқ менигарист, мулоимона пурсид: монда нашудӣ, Баҳор? монда нашудам, лекин ташна мондам, гуфт духтарак. рафтем, лаби руд мефароем. баҳор лахчавор сурх шуда буд. дар пешонааш қатраҳои арақ чун донаҳои марворид медурахшиданд. онҳо пасу пеш давидаравон ба руд фаромаданд. баҳор як бағал лоларо барои шағали намнок монда аз оби сарди равон бо кафаш нӯшиду боз як каф гирифта ба рӯяш пошид. баъд торҳои парешони мӯяшро зер карда монд. онҳо рӯи чӯбе, ки болои руд ҳамчун купрук партофта шуда буд, пойҳояшон овезон нишастанду ҳардуяшон ҳам хомӯш монданд. баҳор ба оби тезҷараёни руд чашм духта буд. оби тозаю софи аз чашмаҳо баромадаи чун оина тунук ҷорӣ фикру хаёли духтарро банд карда буд. Пулот нигоҳ кард, ки баҳор ғарқи андеша асту мӯйҳои сиёҳ ва дарози сари синааш афтидаи ӯро боди муаттари руд бозӣ медорад.
даҳони майдааш андак нимкушода буд. баҳор ба нухост гарданашро ақиб гирифта ба Пулод гуфт: барои чӣ ту ба ман ин тавр нигоҳ мекунӣ? Ман? Не. Пулод аз шарм сурх шуда рӯяшро гардонд. барои чӣ ин хел менигарӣ? духтар ба чашмони ҷавон нигариста чандин бор ҳамин саволро дод, валекин ҳар дафъа ҳам ин савол беҷавоб мемонду Пулод кӯдаквор сурх шуда чӣ гуфтанашро намедонист ва аз шарм нигоҳашро ба тарафи дигар мегурезонд. Пулод аз духтар 1 сол калонтар бошад ҳам ҳардуяшон дар як синф мехонданд. ҳавлияшон девордармиён, ҳамсояҳои қадрдон буданд. Пулод аз хурдӣ ҳамроҳи Баҳор калон мешуд. ҳамроҳ гашта чунон дӯст шуда буданд, ки як мавизро тақсим карда мехӯрданд. дӯстӣ ва дилбастагии онҳо ба ҳамдигар дӯстии самимонаи хоси наврасон буд. баҳор нозукандом ҳамчун навниҳол дар байни ҳамсину солҳои худаш ҷудо шуда меистод. шояд аз ҳамин ваҷҳ бошад, вақте ки бачаҳои шуху бозигар ӯро озор медоданд, худро муҳофизат карда наметавонист. баҳор вақти дар синфи 5 хонданаш дар яке аз ҷамоматҳои звено дар бораи 2 бачае гап зад, ки онҳо дар синфашон монда буданд. шӯхию беқарорӣ ва дарс тайёр нокарда омадани онҳоро рафиқона танқид кард. танқиди вай ба он бачаҳо сахт расид. яке аз онҳо ҳатто сӯи Баҳор мушт гиреҳ карда ба маънои «ҳоло нигоҳ карда ист, ман ба ту нишон медиҳам» таҳдид мекард. рӯзи дуюми баъди дарс онҳо дар як ҷо Баҳорро пойда истоданд. баробари ба кӯча баромадани Баҳор ӯро тела дода ба рӯи барф афтониданд. агар Пулод расида намеомад, кӣ медонад чӣ воқеа рӯй медод. эҳтимол ӯро муштборон мекарданд. Пулод бачаи на он қадар боқувват, лекин қадбаланди қоқина буд. дар ин гуна ҳолат албатта нигоҳ карда истода наметавонист. аз чашмонаш оташ париду ба онҳо ҳамлавар шуд ва аз ғазаб ҳарроснанон бо мушташ таҳдид кард. зӯратон ба ҳамин духтар расид? 2 кас ба муқобили 1 кас? кани истед, ман ба шумо тарсуҳо чӣ будани ҷангро нишон дода монам. бачаҳо ваҷоҳати Пулоди чашмонаш оташборро дида ҳаросон шуданд. Пулод чун тир ҷаҳон бо сараш ба шиками яке зада афтонд ва аз гиребони куртаи дигаре сахт дошта чобукона пушти по зад, ки бача чаппа ба қафо афтид. бо ҳамин бачаҳои ҷангараи барфолуда овораи худ шуданд. Пулод духтарро бо меҳрубонӣ аз замин бардошт ва барфи ҷомаашро тоза афшонид. натарс Баҳор, онҳо дигар ба ту даст намерасонанд. Пулод духтарро тасаллу дода ба бачаҳо хашмгинона нигоҳ мекард. лабонаш ва дастонаш аз ғазаб меларзиданд. бачаҳо паҳлӯи ҳам ба хонаашон бармегаштанду ба Пулоду Баҳор чашм песонида менигаристанд. Баҳор дар паҳлӯи Пулод бар ин дӯст қадам зада аз ҳисси ифтихор меболид. ана аз ҳамон вақт Пулоду Баҳор аз ҳамдигар ҷудо намегаштанд. онҳо ба мактаб ҳам якҷоя меомаданд, ба хонаашон низ ҳамроҳ мерафтанд. акнун ҳеҷ кас бо онҳо ҷуръати сар ба сар шудан намекард. минбаъд бачаҳои ҷангара Пулодро бинанд, аз тарс дар баданашон мурғакон дамида аз дуртар гузашта мерафтанд. Пулод Баҳорро ба ҳимояи худ гирифта буду худ минбаъд ба ҳар як гапи вай гӯш мекард ва пай намебурд, ки ба духтарак гардан фуровардааст. Баҳор ҳамавақт дар бораи Пулод фикр мекард. ғайратмандии ӯро таърифкунон гап мезад. Пулод гапҳои ӯро шунида аз таҳти дил шод мегашт ва рӯҳ мегирифт. Пулод дар ҳаёти худ аз хурдӣ ба ноинсофӣ тобу тоқате надошт. як рӯз вай
ба назди тахтаи синф рафту мавзӯи дарсро медониста бошад ҳам андак фикр карда истод. дар ин байн касе хост ки ба вай ёрӣ диҳад. гуфтаҳои ӯро Пулод ҳам дигар бачаҳои синф ҳам шуниданд. аммо дар як дам чеҳраи Пулод тунд гашт. ҷаҳлаш омад. асабӣ шуда ба ҳамсинфонаш рӯ гардонду лаб накушода ором истодан гирифт. «Пулод, ба ту чӣ шуд?» – пурсид муаллим бо дилдорӣ. «Охир ту дарсро нағз аз худ кардаӣ?» «Не», – гуфт Пулод пешонаашро пурчин карда. «Аз худ накардаам». муаллим китфонашро бо ҳайрат дарҳам кашид. «Охир ту хеле хуб сар кардию чаро якбора хомӯш шудӣ?» Нигоҳи Пулод ба нигоҳи гарм ва таҳсиномези Баҳор бархӯрд, ки аз афташ духтарак фикри ӯро пай бурда буд. «Не, тайёр накарда будам», – гуфт ӯ бо қатъият. Ба ҳамин тариқ аъло ҷавоб доданаш мумкин буд ду гирифта аз ин кораш ғусса ҳам нахӯрад. баъди ин воқеа аз байн хеле гузашту Пулод ҳамаи машқҳои дарси тарбияи ҷисмониро бекаму кост иҷро карда бошад ҳам, муаллим барои як густохии андак пештара ба вай баҳои паст гузошт. албатта ин аз тарафи муаллим беадолатӣ буд. Пулод оташин шуда, вале дам фурӯ бурда ва дандон ба дандон монда рафту аз байни портфелҳое ки дар майдончаи волейболбозӣ болои ҳам мехобиданд, аз они худашро гирифт ва ба фарёди муаллим ҳам гӯш накарду баромада рафт. Баҳор ҳамон рӯз ҳам рӯзи дигар ҳам бо Пулод гап назад. ниҳоят Пулод худаш боз омада ба Баҳор гуфт: «Барои чӣ қавоқатро овезон карда мегардӣ? Наход ки ман ноҳақ бошам». Баҳор ба вай бо дилсӯзии ранҷишомез нигоҳ кард. «Ҳақ буданатро ту ҳамин хел исбот мекунӣ? Ман туро зуру босубот гумон мекардам». Аз ин гап дили Пулод як таҳ кашид. аммо ҳоло вай намефаҳмид, ки барои чӣ ин қадар ба фикру андешаҳои Баҳор аҳамият медиҳад. охир вай як духтари ғайратманд бошад ҳам камқувват ва муҳтоҷи ёрӣ аст. гарчанде ки ӯро ҳамсинфон ҳурмат мекардагӣ шуданд, вале он чиз ҳайратовар аст, ки баъди таърифи Баҳор чеҳраи ҳеҷ кас ба монанди чеҳраи Пулод аз хурсандӣ ин қадар шукуфон намешуд. ва инчунин баъди сарзаниши духтарак фақат Пулод ҳамчун латтаи ба об тар карда сусту муст мешавад. худашам намедонист, ки барои чӣ бо ӯ чунин ҳолат рӯй медиҳад. вай инро дертар вақте фаҳмид, ки дар синфи 10 таҳсил мекард. Баҳор дар сафи дастаи ҳаваскорони санъати мактаб машқ меварзид. яке аз рӯзҳо Пулод ҳамроҳи Баҳор ба хонаашон рафтанӣ шуда, ӯро мунтазир истоду баъд ҳушаш омада ба зали спортӣ даромад, ки он ҷо репетитсия мерафт. Пулод ба ҳаракати як кунҷи зал рафта нишаста, ба рақс даромадагонро тамошо мекард. дар ҳамин ҷо вай бо Баҳор ба рақс даромадани як ҷавони ситорагарми хушрӯ, вале аслан муғамбиреро, ки дар синфи 10 мехонд, дида дар ҷои нишастааш шах шуда монд. рангаш парида, чеҳрааш тираю дилаш чун шаб торик гашт. вақте ки репетитсия ба охир расиду дар зал будагон Баҳорро табрик гуфтанд, Пулод боз бештар ғамгин шуд. дар ин сину сол нахустин бор ӯро оташи рашк месӯзонду худ намедонист, ки ин сӯзу гудоз аз куҷост. онҳо ба хонаашон мерафтанд ва то хеле масофа паймудан хомӯш буданд. Баҳор пай бурд, ки авзои Пулод дигар шудааст, гап нозанон меравад. ниҳоят косаи сабри ӯ ҳам лабрез шуду аз китфи Пулод дошта такон дод. «Ба ту чӣ шуд?» Пулод ба шаст ба тарафи духтар рӯ гардонд. «Худам танҳо рақс мекунам гуфта будӣ кӯ? Ба ман гуфтанд, ки 2 бор рақс кунам. Ту рақси дуюмамро дидӣ. Хайр бигӯ чӣ хел рақс кардам?» пурсид Баҳор.
барои чӣ бо вай рақс кардан розӣ шудӣ? Бо ҳамон сурат? ҷавоб дод Пулод. Баҳор ҳайрон шуда ба рӯи Пулод чашм дохту манаи худро ҷунбонида гуфт: «Ҳа, чӣ шудааст?» Боз мегӯяд, ки «Ҳа, чӣ шудааст?» «Чаро қаҳрат меояд, Пулод?» гуфт Баҳор бо нармӣ ва тавозуъ. «Боз чаро гуфта мепурсад?» ҷавоб дод Пулод. Пулод бо ҳамин саволи духтарро беҷавоб гузошт. Чӣ ҳам мегуфт? Барои чӣ хунаш ҷӯшиду қаҳраш омад? Сабаби инро ба Баҳор фаҳмонида наметавонист. Баҳор бо ҳамон писари хушрӯ рақс кард, аммо барои чӣ ба Пулод алам мекунад? Пулод дар ҳаяҷон буд. Баҳор инро ҳис карда ягон даҳон гап назад ва ҳамин ки ба хонаашон наздик омаданд, Баҳор бо Пулод саросима хайрухуш карда ба хонаашон даромад. Пулод дар назди дар аз паси вай дер гоҳ нигарон истод. Баъд ин воқеаи нохушро на Баҳор ва на Пулод гӯё ки байни худ маслиҳат карда бошанд, ҳеҷ ба хотир наоварданд. Ҳамин воқеа шуду муносибати байни ҳардуяшон то андозаи ҳиснашаванда тағйир ёфт. Дар байн ғайри чашмдошт муносибати нави ғалатӣ ва аҷибе пайдо шуд, ки он дили ҳарду ҷавонро ба ташвиш орад ҳам, онҳо аз ин розӣ, на ин ки розӣ, мамнун ҳам буданд. Онҳо зуд вомехӯрдагӣ шуданд, якҷоя дарс тайёр мекарданд, ба дашт ва кӯҳҳо мебаромаданд. Баҳор бошад, ҳар рӯз ба хонаи Пулодино медаромад. Дар ин ҳаракатҳои ӯ ҳеҷ ҷойи тааҷҷубоваре набуд, зеро падари ӯ Халил, амаки пушташ оҳангар ҳам андаке имконият пайдо кунад, ба ҳавлии ҳамсояаш муаллимаи Хайрӣ даромада, аз ҳолу аҳволи ӯ пурсон мешуд. Хайрӣ завҷаи Ҳайдаров. Ҳайдаров ҳоло дар ҷанг иштирок дошт. Халил амак ӯро чун додараш қадр мекард. Ҳам Хайрӣ, ҳам Халил амак ҳамроҳ гаштани фарзандонашро бинанд, хурсанд мешуданд ва ба якдигарашон маънодор нигариста, сарҳояшонро меҷунбониданд. Пулод ва Баҳор аз чӣ ҷиҳатҳое суҳбат намекарданд? Дар бораи ҷанг, корҳои мактаб, дар бораи ҳаёт ва мамот ва аз нақшаҳои дуру наздики худашон суҳбат меронданд. онҳо фақат аз хусуси муносибатҳои шахсияшон, ҳисси ботинияшон гап заданро барои худ манъ медонистанд. вале ин эҳсосот бегап ҳам аз кайфияти пасту баланди Пулод, баъзан ба ҷӯшида рафтани ва сард шудани ӯ ва махсусан аз ғамхории бепоёнӣ нисбат ба Баҳор доштааш фаҳмида мешуд. Пулод ҳамаро фаромӯш карда ба духтар кушоду равшан бо меҳру муҳаббат менигарист. духтар бошад аз шарм «Барои чӣ ин тавр менигарӣ?» гуфта бо ноз мепурсид. ҷавон ба ин саволи ӯ чӣ ҷавоб додани худро намедонисту чеҳрааш сурх шуда алав мегирифт. Баҳор ба Пулод пушт гардонида нишаста, пояшро андак поёнтар ба об расониду дарҳол берун кашида гуфт: «Вое, ях бар ин сард аст!» Вай қадре андешида гапашро давом дод: «Ин як рӯди аҷиб аст. Обаш дар зимистон гарм, дар тобистон сард. Сабабаш чӣ бошад? Боз ту аълохон будаӣ. Дар мактаб ба ту чиро ёд доданд?» Духтарро ҳазломез таъна кард Пулод. «Охир ин чашма. Дар тобистон на фурсати гарм шудан дораду дар зимистон на фурсати сард шудан». «Гапи осон будастку?» гуфт Баҳор бо оҳанги таассуф. «Ту чӣ хел буданашро мехостӣ?» «Ман?» гуфт Баҳор ба об чашм дохта. «Ман мехостам, ки ин рӯди махсус ба рӯдҳои дигар монанд набошад. Ва боз ман мехостам, ки ин рӯд ягон афсонаи асроромез дошта бошад». «Майлат, афсонаро ман хаёл карда мебарорам. Фақат ҳозир не, баъди имтиҳонҳо. Ту мехоҳӣ, ки боз дар ин ҷо нишастан гирӣ? Кани рафтем дарс тайёр мекунем», гуфт Пулод.
ба дилам ҳам зад. кушоду равшан иқрор шуд Баҳор. ба имтиҳон вақти баҳор тайёрӣ диданро кӣ фикр карда баровардааст? ихтиёр дар ман мебуд, ҳамаи имтиҳонҳоро ба зимистон мегузаронидам. зимистон сербарфу борон, ҳаво сард, кас ба кӯча баромадан ҳам намехоҳад. дар хона менишинию аз саҳарӣ то бегоҳӣ дарс тайёр кардан мегирӣ. аз ҷониби марғзорон насими форами аз бӯи гулҳо атрбез вазида чеҳраи духтару ҷавонро навозишкунон гузашт. баҳор дастонашро бардошта бо кафҳои хурдтараки тараш пеши боди нарми вазонро гирифт. ту хаёлпарастӣ ба ҳама маълум, бо оҳанги танқид не, балки зиёдтар таърифкунон гуфт Пӯлод. мабодо ки аз имтиҳонҳо афтӣ. ту чиҳо мегӯӣ? гуфт Баҳор бо ҳарос. нафаси бад нагӯ, ки нафаси бадатро шамол барад. духтар ин гапро гуфта ба хаёл рафту баъди як лаҳза пурсид: Пӯлод, ту мактабро тамом карда чӣ кор мекунӣ? ман ба ту гуфтам, ки дарҳол ба ҷанг меравам. хайр, ҷангро тамом карда биёӣ чӣ кор мекунӣ? аввал фашистонро тормор кунем, гуфт Пӯлод ранги ҷиддӣ гирифта. баъд ягон гап мешавад, аз ҳозир гуфтан душвор. фашистҳоро несту нобуд мекунем, бо ҳаяҷон хитоб кард Баҳор. албатта несту нобуд мекунем, Пӯлод. агар ту дар ҷанг бо падарат дучор меомадӣ, аҷиб мешуд дия, ҳамту не? кӣ медонад, шояд дучор ҳам меомадагистам, гуфт Пӯлод бо ҳамон ҷиддият. дар ҷанг ҳар гуна воқеаҳо рӯй доданаш мумкин. бо падарат паҳлӯ ба паҳлӯ истода фашистҳоро қир мекунед, ҳамроҳ қаҳрамонӣ нишон медиҳед. ман ба ин пурра боварӣ мекунам. шумо пурзур, шумо ҷасоратманд. баҳор ба рӯи Пӯлод бо шавқу завқ ва меҳрубон нигаристу баъд бо ҳаяҷон пурсид: Пӯлодако, шумо ба ҷанг равед, ба ман мактуб менависед? Пӯлод аз даҳони духтар калимаи ако ва бо ҳурмат шумо гуфтанашро шунида, дилаш аз ҳисси шодию хурсандӣ лабрез гашт. аммо сир бой додан нахост ва боз бо оҳанги қатъӣ ва ҷиддӣ гуфт: ҳа, албатта, мактуб менависам. дар куҷое ки бошам, ҳамеша дар бораи шумо фикр мекунам, Баҳор. дарсомӯзии онҳо он рӯз чандон ҳам барор нагирифт. одатан диққати якеаш ба ягон чиз банд шавад, дигараш дами ӯро мегардонд. Пӯлод ин дафъа натавонист, ки Баҳорро ба дарсхонӣ мутаваҷҷеҳ созад. ҳардуяшон оҳиста ба хонаашон раҳакӣ шуданд. баҳор як дастаи калони гули лолаи титу питшударо ба оғӯш маҳкам пахш карда, ғарқи хаёлҳои ширин қадам мезад. вақте ба қишлоқ расиданд, ба марде дучор омаданд, ки аспашро давонида меомад. аз зери суми асп чанги зардчадоб паҳн мешуд. аспсавор ба духтару ҷавон наздик омада, лаҷомро кашиду сафедии дандонашро нишон дода, ба Баҳор самимона салом дод ва ба Пӯлод нигариста сар ҷунбонид. аспсавор ҳамсояи Баҳорино, котиби сеюми комитети райони партия Акрамхон Турахонов буд. азбаски ӯ ҳамсояи Ҳалиламак буд, ба хонаи ӯ зуд медаромад. ҳар бори даромадан дар дунё чӣ гапу воқеаҳо рӯй медиҳанд, аз худаш бофта ҳамроҳ карда, бо муболиға ба вай ҳикоя мекард. Халиламак бошад, гӯш кардани суханони ширину форами мисли марҷон ва риштаҳо кашидаи ҳамсояро дӯст медошт. Турахонов як марди пақана, сергӯшт буд, аз рӯи сурхаш гӯё хун мечакид. мӯйҳояш мисли пари зоғи сиёҳ ҳамавақт ҷило медоданд. ба назар чунон мерасид, ки гӯё мӯйи сохтаеро часпонида мегардад. қаду қомат, нишасту хест, ҳаракатҳо ва бо таъкид тез гап заданаш ба ғайрат ва қобилияти зури ӯ далолат мекард. ба вай ҳамавақт кител, камзули мардона пӯшида гаштан маъқул буд. ин либос ба қаду қомати Турахонов часпида, ба ӯ чунон мезебид, гӯё бо ҳамон аз модар таваллуд шуда бошад. одамоне, ки ӯро аз наздик намедонистанд,
котиби сеюми комитети райони партия аз фронт баргаштааст гӯён хаёл мекарданд. Вай бо Пулот сард нигаристу мулоимона ба Баҳор муроҷиат кард. Баҳорхон, ба ту ду даҳон гап доштам. Пулот ҳам ба Турахонов бад нигариста ба канортар баромад. Турахонов бошад, лаҷоми аспро кашида, бо Баҳор ён ба ён асп ронд. Баҳорхон, гуфт ӯ андак забонаш гирифта, аз ту узр мепурсам, ки ман ба ҳаёти шахсии ту мудохила мекунам. Азбаски ман дӯсти ҷонии падарат ва ба ту бародари калони барин ҳастам, як-ду маслиҳат додани будам. Баҳор дар ҳайрат монда, абрувонашро дар ҳам кашид. Чӣ маслиҳат? ба ту чӣ хел фаҳмонам, ки малол нашавӣ? оё ту медонӣ, ки одамҳои қишлоқ бо ин писари Содиқов ҳамроҳ гаштани туро зуд медидагӣ шудаанд? хайр, чӣ шудааст? Мо ҳамроҳ дарс тайёр мекунем, гуфт Баҳор. Турахонов сарашро гардонида ба лолаҳое, ки дар бағали духтар буд, чашм дӯхт. Ин лолаҳоро ту бо дугонаҳоят чини ҳам мешуд, ё дугона надорӣ? Ин йигитча ҷойи ҳамаи дугонаҳоятро мегирифтааст магар? аз рӯи гуфти онҳо ту аз паси вай соя бар ин кашола шуда мегаштаӣ, Баҳорхон. ин корат ба урфу одати халқамон асло рост намеояд. Баҳор ҳайрон шуда пурсид: шумо дар бораи чӣ хел урфу одатҳо гап зада истодаед? ман хоҳиш мекунам, ки гапи маро дуруст фаҳмӣ, Баҳорхон. ман шахсан ба ҳамаи урфу одатҳои кӯҳнае, ки шариат муқаррар кардааст, муқобил ҳастам. аммо дар мо ҳурмат кардани калонҳо яке аз беҳтарин одатҳои пешқадами халқамон аст. бо ин гапам ту розӣ? баробари ҳамин, духтарони мо асрҳо инҷониб дар рӯҳи шармгинӣ ва фурӯтанӣ тарбия ёфтаанд. албатта ман шахсан тарафдори шикастнафасӣ ҳастам. аз ҳама муҳимтараш ин, ки халқ ана ҳамин фазилати духтаронамонро дӯст медорад. бист, суханамро то охир шунав. албатта ман сахт бовар мекунам, ки ту бо бачаҳои сабуксор ҳамроҳ шуда кори ба шаъни духтарон доғ меовардагӣ намекунӣ. аммо одамон чӣ фикр карданашон мумкин аст? ҳамқишлоқиҳо дар бораи хулқу атвори ту ҳар гуна гапу гапчаҳо бофта мебароварданд. он вақт чӣ гуфта ҳам метавонистӣ? бинобар ҳамин, аз нуқтаи назари урфу одати халқамон нигоҳ кунем, бо ҷавонҳои сабуксор ҳамроҳ гаштан беодобӣ мешавад. Баҳорхон, ба ин урфу одатҳоямон даст афшонда гузаштан ҳам аз рӯи ақл намешавад албатта. охир мо бо Пулот аз хурдиамон дӯст ҳастем, гуфт Баҳор бо садои маҳзуну маъюсона. то ҳозир дар ҳаққи мо ягон кас сухани бад нагуфтааст. дуруст, дар хурдсолиятон дӯст будед, аммо акнун шумоҳо кӯдак нестед. даҳони мардумро баста намешавад. ин мақоли халқро фаромӯш накун, Баҳорхон. ман ба ту фақат некӣ мехоҳам. аз ин ваҷ ту ҳам пӯсти суханҳои маро барафканда мағзашонро бигир. ман ба ту ҳамчун роҳбари раён не, балки ҳамчун ако дӯстона панду андарз гуфтам. ман фақат барои номи туро аз ҳар гуна гапу гапчаҳо эмин нигоҳ доштан ғам мехӯраму бас. барои ҳамин ҳам, Баҳорхон, махсусан ин ҷиҳатҳои сухани маро фикр карда бин. дили равшани Баҳорро чун абрҳои сиёҳи осмон торикӣ зер карду пеши чашмашро пардаи тира печонд. ғарқи гирдоби фикрҳои мухталиф, вай ба Турахонов чӣ гуфта эътироз баён карданашро ҳам надониста, овозашро ба зур бароварда чунин ҷавоб дод: хуб шудааст, Акрамхон ако, фикр карда мебинам. Турахонов дар болои зин истода сар то по духтарро аз назар гузарониду пурсид: эҳтимол баъди мактабро хатм кардан дар ҳол тӯй карданӣ бошед? Не, Акрамхон ако, гуфт духтарак дасту по хӯрд. ин тахмини шахсии ман. агар гап ин тавр набошад, боз чуқуртар фикр кун. охир вай ҳанӯз бача аст, иродааш ноустувор. майлат, Баҳор, донистагии худатро бикун. ман фақат
ҳамчун бародар, ҳамчун дӯст огоҳ кардам. ба оилаи шумо чӣ гуна самимият доштанамро худат ҳам нағз медонӣ. хайр, афсӯс ки ҳозир шитоб дорам. Дар ин бора бо ту боз ба фурсат гуфтугӯ мекунем. Турахонов дар сари зин қаду қоматашро рост гирифта, бо Баҳор хайрухуш гуфту ба паҳлӯи асп тозиёна зад. Асп дар ҳол юрғакунон дар пасаш чанги ғафз гузошта рафт. Пулот бесаброна духтарро мунтазир меистод. Баҳорро баъди гуфтугӯ бо Турахонов ҳаяҷону изтироб фаро гирифта буд. Турахонов аввалин бор муносибати дӯстонаи байни духтару ҷавонро ба ранги дигар маънидод кард. Маълум мешавад, ки дӯстии ӯ бо Пулот дӯстии муқаррарӣ набудааст. Эҳтимол на фақат Турахонов, балки дигар ҳамқишлоқиҳояш низ якҷоя нишастанду якҷоя гаштанашонро бо маънои дигар фаҳмида, барои ин гуна муносибат ҳардуяшро ҳам сиёҳ мекардагистанд. ба ҳар ҳол, Баҳор то ҳанӯз ба онҳо каҷ нигоҳ кардани ҳеҷ касро надидааст. ба назараш ҳам қишлоқиён низ ба муносибати дӯстонии байни онҳо одат кардаанд. дарсдайркунии якҷоя, истироҳати якҷояи онҳоро як ҳолати муқаррарӣ медонистанд. аммо духтар ба Турахонов эҳтиром дошт ва вай ҳатталимкон бовар мекард. шояд вай дар ягон масъала ҳақ бошад. дӯстии духтарчаҳои бозигару наврасони шух дигар асту дӯстии духтари қадрасу йигитҳои болиғ дигар. муносибати онҳоро оё фақат дӯстии холисона номидан дуруст аст? ҳарчи ҳам бошад, Баҳор аз ҳеҷ кас шарм намедорад, аз ҳеҷ кас наметарсад ва пинҳон ҳам намекунад. эҳ, агар Пулот мешунид, ки вай бо Турахонов дар чӣ хусус гап зад, ғазабаш меҷӯшид. Нашуниданаш беҳтар аст. Турахонов фақат бо дили соф огоҳ карду бас. дар суханҳои вай ғамхӯрии падарона ва меҳрубонӣ ҳис карда мешуд. бе ин гапҳо ҳам Пулот Турахоновро бад мебинад. Пулот якрави гузаро. ҳамин тавр ки бошад, пас суханони Турахоновро ба вай гуфтан мешавад. ин баробари он аст, ки ба оташ карасин бирезӣ. Не, гапҳои Турахоновро Баҳор ба Пулот ҳаргиз намегӯяд. баробари ҳамин бо Турахонов ҳам дар ин бора ҳеҷ гоҳ ҳамгап намешавад. вай ҳам хатои худашро мефаҳмидагист. охир бе Пулот зистан магар мумкин аст? ин муносибате, ки вай бо Пулот дорад, ҳеҷ ҷои бадӣ ва хатоии сазовори таъна надорад ку. Турахонов одами доно, ҳамсояи наздик, бародари калонӣ, илова бар ин роҳбари раён аст. худаш ҳам мефаҳмидагист. аммо барои чӣ ба вай ин гуна гапҳо гуфт? барои чӣ тақдири Баҳор ӯро ин қадар дар ташвиш гузоштааст? Баҳор ба вай кӣ мешавад? духтари ҳамсоя. оре, гап дар ҳамин. вай ҳамсояи нағз, ҳамчун бародари калонии Баҳор. Баҳор оҳистаю сокин мерафт. то ба назди Пулот расида омадан, ҳаяҷони дилаш паст шуда худро зер карда гирифт. Пулот бошад, хавотиромез ба духтар бо шубҳа нигаристу хашмгинона пурсид: вай ба ту чӣ гап ёд дод? ҳам ту ҳолу аҳвол пурсид. расу калаатро гаранг карда? Пулот: барои чӣ ту ӯро бад мебинӣ? мӯйлаби вай аз они Гитлер барин. як бодиққат нигар, ман ба вай ҳеҷ бовар надорам. эҳ Пулот, ту чӣ қадар бераҳм ҳастӣ. нисбат ба одамон меҳрубонтар будан лозим. замони ҷанг ҳамамон монанди аъзои як оила аҳл шуданамон дар кор. ин гапҳоро ҳам он кас ёд доданд чӣ? аммо ман ба он кас бовар намекунам, мефаҳмӣ? ин ту мулоимтабиат ва зудбовар. дарахти мулоимро кирм мехӯрад, гуфт Пулот. Баҳор гӯё ки як чизи муҳим ба хотираш омада бошад, хандакунон гуфт: барои чӣ ӯро бад мебинӣ? инро ман медонам. гӯям, охир вай ба ҷои падарат ба кор гузашта нишастааст. албатта барои ту дар олам аз падарат беҳтар одам не. барои ҳамин ҳам рашк мебарӣ. дида наметавонӣ. гапам дуруст? дар ин ҷо падарам чӣ алоқа дорад?
умуман гӯям, ту Пӯлод бениҳоят рашк мебарӣ. ҳеҷ ин тавр не, рашк накардаам, аммо ба он сурату сират ҳаргиз эътимод надорам. Гап ҳамин. Ту ӯро тамоман намедонӣ. Худаш одами хоксор, самимӣ аст. даъват накунем ҳам, худаш ба хонаамон меояд. бо падарам чой нӯшида, суҳбат карда мешинад. падарам ӯро бо ҷонаш баробар дӯст медорад. ин қадар сода ҳастӣ ту, Баҳор, гуфт Пӯлод. ту фикр мекунӣ, ки вай ба назди падарат меояд? вай ба ҳавлият он туро таги чашм карда меомадагӣ шудааст. ана мағзи гап дар куҷо? барои ҳамин палмида мегардад. Пӯлод, чӣ хел забонат мегардад, ки ҳамин гапро гӯӣ? Баҳор аз тарси худ бо кафаш даҳонашро пӯшид. охир як марди 40-солаи хонадоршуда аст вай. духтарони мактабхонро ба чолҳо додаанд. ту дар ин бора нашунидаӣ? ман дар газета хонда будам. Пӯлод, бас кун. Пӯлод бошад, гапашро давом додан гирифт. хонадор шуда бошад чӣ? ин хел одамҳо занашонро сар дода, аз зани дигар гирифтан ибо намекунанд. ту чӣ гуфта истодаӣ, Пӯлод? охир вай котиби комитети партиявии раён аст ку? албатта, ҳамчун роҳбар не, балки дар рӯи ту чашмонашро чӣ хел бозӣ медоронад, инро бо чашмони худам дидам. дурӯғ! ту мехоҳӣ, ки аз ҳамин ҷо равам? гуфт Баҳор. марҳамат, рафтан гир, ман туро нигоҳ надоштаам. Баҳор ба рӯи Пӯлод нигоҳ кард. дар рӯи вай хун намонда буд. рангаш парида, чашмонаш аз ғазаб шарора мепошиданд. Баҳор якбора қаҳқаҳзанон хандиду пойҳояшро ба замин куфта гуфт: намеравам, намеравам, гуфтам, намеравам. мешунавӣ, Пӯлод? ҳеҷ гоҳ ба ҳеҷ куҷо намеравам. инро худат ҳам нағз медонӣ. вай ҳамин тавр гуфту хорияш омада оҳиста ба қафо тоб хӯрд. ана баъд ба тарафи қишлоқ тозон равон шуд. Пӯлод якдам аз паси духтар нигоҳ карда истоду баъд оҳиста қадамзанон ба ҳамон сӯ рафт. он шаб ба Пӯлод дар бораи суханони Баҳор фикр карда нишастан лозим наомад. дар хонаашон рӯи мизи дарстайркунӣ мактубе мехобид, ки он аз майдони ҷанг аз падараш омада буд. писарам, барои хат навиштанат раҳмат. падараш мактубро ҳамин тавр сар карда буд. аммо ин дафъа аз чӣ ваҷ бошад, мактубат ба ман хеле дер расид. дар бораи фаро расидани Баҳори Бахмалқишлоқ навиштаӣ. бо ҳаяҷон хондам. аз ҳар сатраш бӯи шиноси гулҳои бодом ва зардолу ба машомам меомад. ҳар қадар ки хонам, ҳамон қадар хонаамонро пазмон мешавам. ҷанг моро аз қишлоқамон, аз зодгоҳамон дур андохта бошад ҳам, аммо диламон бо шумосту роҳамон ба пеш, ба сӯи ғалаба. дар орзуи ба ҳавлию ҷои азизамон баргаштан ҷанг мекунем. дида истодаӣ, ки хатамро бо суханони пурдабдаба сар кардам. чӣ кор кунам? дилам пур аз гапҳои саргузаштам. ҳамаро навишта фиристодан албатта душвор. дар қалби мо нисбат ба душман ҳисси ғазаб ва нафрат, нисбат ба дӯстон эҳсосоти бепоёни инсонӣ ҷӯш мезанад. азбаски ман комиссар ҳастам, лозим меояд, ки бо ҷангավորон зуд суҳбат кунам. дилҳои онҳоро ба фикрҳои наҷиб ва ҳиссиёти баланд чӣ андоза саршор аст. ҷанг дилҳои моро аз ҳамин ҳиссиёти олӣ ва фикрҳои тоза маҳрум накард, балки маънан чунон бой гардонд, ки акнун ин ба ҷаҳониён низ равшан аст. писарам, ту дар бораи кадом шаҳрҳо аз душман озод карданамон дуруст хондаӣ? ҳозир мо ба Беларусия наздик меравем. аз газетаҳо ва аз мактубҳои ман то чӣ андоза зур ва боқудрат шудани ҳуҷумҳои зимистонаи моро медонӣ. мо дар саросари фронт аз баҳри Сиёҳ сар карда то уқёнуси яхбастаи шимолӣ дар ҳамаи ин масоҳат ба ҳуҷум гузаштаем. қисми мо ҳозир дар Беша ҷой гирифтааст. тамоми Беша ва фарохиҳои атрофи онро гулҳои рангбаранг пӯшонидаанд. афсӯс, ки ман номи ин гулҳоро кам медонам. ин гулҳо
ва гулҳои бахмалқишлоқ монанд набошанд ҳам гулҳои хубанд, баҳри дили одамро мекушояд. ба ман ландиш ном гул махсусан мефорад. ин гул бисёр хубу хушбӯ, нозук асту зебо. дар байни дарахтони коҷ аз туси сафед дилработараш набудагист. баъзан мешавад, ки аз бешазор меравему барои истироҳат боз истода зери дарахтон менишинем. автоматро ба пешамон гузошта чор тарафро ҳарисона тамошо мекунему аз тамошо сер намешавем. ҳар як шарфаи бешаи фусункор садои шикастан ё кафидани шохҳои хурди дарахтон аз таъсири боди сабук ба якдигар расидани навдаҳои навраси тус, аз шох ба шох парида гузаштани кадом як ҳашарот ва паррандаҳои гуногун, шибиркунон байни худ суҳбат оростани баргҳо, ҳамаи ин баръало шунида шуда ба дилҳо таскин ва оромӣ мебахшанд. як ҷанговар дар назди ман савганд ёд карда гуфт, ки вақте вай дар замин хоб рафта ба осмон менигарад, садои сабзиши алаф ва ҳаракати абрҳоро мешунидааст. замини қоқ ба намӣ ҳар қадар ташна бошад, дили ҷанговар ҳам он қадар ташнаи осоиш аст. барои ҳамин ҳам онҳо дар вақти бо фашистон ҷангидан ғояти мардию мардонагӣ нишон медиҳанд. охир ҷангро барои мо фашизм овард. маънои фашизм ин ҷанг аст. мо бошем ҷонамонро фидо карда ана бо ҳамин ҷанг, бо ҳамин фашизм зидди ҳамин ҷанг дар набард ҳастем. ҷанговарони мо инро чуқур мефаҳманд. разведкачиён ва таркишгаронамон шаб то саҳар миҷа таҳна мекунанд. корҳои асосиро онҳо дар шаб анҷом медиҳанд. ба қарибӣ мо аз як разведкачии аҷоиби худамон Серёжа ҷудо шудем. худаш ҳам нав ба 18 даромада ва чун оташ як йигит буд. вай аз партаи мактаби рост ба ҷанг омадааст. рӯяш доғи кунҷитак дошт, мӯяш хурмоӣ, чашмонаш капка буд. азбаски вақти холиашро ҳамеша бо китобхонӣ мегузаронд, разведкачиён ӯро профессоргӯён садо медоданд. ба қарибӣ мо дар қишлоқи аз дасти немисҳо озод кардаамон ба як китобхонаи вайрона дучор омадем, ки китобҳои бешумору бисёраш паҳну парешон мехобиданд. Серёжа китобҳои бетартиб ҳар ҷо партофташуда варақҳояш даридаро медиду чашмонаш аз алам шарора мепошиданд. дар дунё аз ҳама чизи дӯстдоштаи Серёжа китоб буд. вақти командири ротаи разведкачиён омаданд, вай сархам аз асарҳои Горкӣ ҳамон ҳикояро мехонд, ки дар он аз дили шӯлавари Данко сухан мерафт. дар хотир дорӣ, писарам, ту ҳам ин ҳикояро дар бораи Данко дӯст медоштӣ. мо Серёжаро бо ҳамроҳии разведкачиён ба як кори бисёр хавфу хатарнок фиристодем. ба вай супориш шуда буд, ки купруки дарёро тарк конад, ки аз он фашистон ба қисмҳои худ қувваҳои нав ва яроқу аслиҳа гирифта мегузаштанд. ман ва командири ротаи разведкачиён чӣ гуна хавфнок ва ҳам муҳим будани супоришеро, ки вай бояд иҷро мекард, чуқур фаҳмондем. Серёжа суханони моро ором гӯш карда, барои иҷрои фармон рухсат гирифту баъд либосашро мекашид. командир ҳайрон шуда пурсид: ту чӣ кор карда истодаӣ? вай ҷавоб дод: намебинед, ки ҳама ҷо шир бар ин сафед, бо куртаи сафед номаълум мегузарам. давидан ҳам осон мешавад. ба онҳое, ки ин кори ӯро маъқул надонистанд, вай бо исрор гуфт: ба сухани камсомолии ман бовар кунед, ҳамин тавр қоил мекунам. мо бо ӯ хайрхуш кардем. ӯ аз мо хеле дур рафту бо гурӯҳи разведкачиён аз назар ғоиб гашт. вай мебоист бо сутунҳо часпида ба хати роҳи оҳан барояд ва зери ҷои васлшудаи оҳан гранатаҳо гузорад. мо бо лейтенанти Калон, командири ротаи разведкачиён, ба баландии соҳил баромада, аз он тарафе, ки Серёжа рафта буд, чашм наканда меистодем. дар болои купрук посбони разведкачиён пасу пеш рафта меомад, аммо мо ӯро намедидем.
дар торикӣ пеш рафта ақиб баргаштани ӯ аз шарораҳои сигораш намудор мешуд. дар атроф оромии ҳукмрон буд. танҳо шалапоси мавҷи дарё шунида мешуду халос. мо бошем бесаброна мунтазир будем. нохост оташи папироси посбони кӯпрук дар як ҷо қарор ёфт ва пас хомӯш шуд. аз рӯи тахмини мо Серёжа ба кӯпрук рафта расида буд. аз байн хеле вақт гузашт ки дар ин муддат бояд супоришро иҷро мекард. аз Сергей ҳанӯз дарак набуд. поезд ба кӯпрук наздик мешавад. аз Сергей дараке нест. эшелон акнун ба кӯпрук расид. якбора аланга боло шуд. қаросқуруси таркиш оромии шабро вайрон карду вагонҳо савори болои ҳам бо тароқутуруқ ба дарё фурӯ ғалтидан гирифтанд. разведкачиён қариби саҳарӣ Серёжаи оғуштаи хун ва посбони фашисти пешонааш кафидаи хунолудро оварданд. Серёжа беҳуш буд. разведкачиёнамон воқеаи рӯйдодаро ҳикоя карданд. ҳамин ки Серёжа гранатаҳоро ҷой карданӣ буд, посбони фашистӣ ӯро пай бурда ҳозир шуд. дар байн афту тарафти сахт рӯй дод ва посбони фашист илоҷа ёфта ба китф ва паҳлӯи Серёжа ханҷар задааст. Серёжа бошад ба сари посбон бо граната зада ӯро беҳуш кард. ҳамин тавр хун аз баданаш равон бошад ҳам бо як даст пайкари вазниншудаи фашистро дошта, бо дасти дигар гранатаҳоро ба ҷои даркорӣ монда, баъд посбони ярадори фашистро маҳкам гирифта, гаваккашон ба тарафи худамон аз зери бинии душман гузашта меояд. вақте ки разведкачиёни мо ӯро мебинанд, дар ӯ рамақи ҷон монда будааст. воқеаро ба рафиқони худӣ ҳикоя карда, аз ҳуш рафта чашм мепӯшад. вай бисёр мехостааст ки забони зинда оварад ва ба ин муваффақ мешавад. аммо вай дар бемористони саҳроӣ вафот ёфт. дар баданаш чунон ҷароҳатҳо дошт ки илоҷу имконияти зинда монданаш набуд. пеш аз маргаш як ба худ омада: афсӯс, китоби дар дастам бударо то охир хондан натавонистам. китоби аҷиб буд. дигар наметавонам ки хонам. чӣ қадар китобҳои аҷоиби нохонда. ин суханони вопасини ӯ буд. тарконида шудани кӯпрук ба ҳуҷуми нави мо ишора шуд ки қувваи бузурги немисҳоро тормор кунем ва истеҳкомҳои муҳимтаринро ишғол намудем. фашистҳо то стансияи роҳи оҳан ақибнишинӣ карданд ва ҳамин тариқ бо талафоти камтар ғалаба кардем. Серёжаро тамоми батальон дафн кард. ҳар якеи мо нағз мефаҳмид ки дар назди Серёжа қарздор аст, зеро ӯ бо қимати ҷони худ ҷони моро харид. агар вай кӯпрукро наметарконд, мо вақти ба ҳуҷум гузаштан чӣ қадар зиёд қурбониҳо медодем. дар ҷанг, писарам, ҳама вақт ҳамин тавр мешавад. ҳама дар разведка, ҳама дар ҳамлаю ҳуҷум. ҳам дар мудофиат ҷанговар ҳаёти худро қурбон карда, ҳаёти дигаронро муҳофизат мекунад. ҳар касе ки амон монд, ӯ дар назди ҷонбохтагон қарздор аст. худи ҳамин ҷасорат абадӣ зинда мондан аст. лоямутӣ аст, писарам, инро ту дар хотир дор. Серёжа фикр накарда, дудила нашуда, бо ҳамин гуна ҷасорат рафт. Не, писарам, ман хато навиштам. охир фикр накарда қаҳрамонӣ нишон дода мешавад? ҷасорате ки фикр накарда нишон медиҳӣ, ҷасорат не, балки ҷоҳилӣ аст. албатта, Сергей бисёр фикр карда буд ва дар бораи батальони бо муқобили фашистони хунхор ба ҷанги даҳшатнок дароянда, дар бораи рафиқон, китобҳои хондааш, дар бораи дили шӯлавари Данко, иродаи Пулодини Павка Корчагин, дар иҳотаи душман монда, азобҳои чашмнадидаю гӯшношунидаро дидани модари меҳрубонаш, дар бораи ҳамаи ин фикр карда буд. қарзи худро дар назди ватан чӣ гуна ҳалол ва покиза адо кунад, инро фикр карда буд. фикр накардани мо ҳаргиз мумкин не, писарам. ту ҳам
минбаъд зиндагиатро бо кадом роҳу тариқ мебарию месозӣ, фикр карда бин. ба имтиҳонҳои ту муваффақият мехоҳам. муваффақияти ту дар имтиҳонҳо шодию мамнунии беинтиҳои ман мешавад. ба модарат ёрӣ расон. вақти дамгириам ба модарат ҳам мактуби алоҳида навишта мефиристам. писарам, тез-тез мактуб навис. дар фронт ҳар як мактубе ки аз хешовандон меояд, мукофоти аз ҳар чиз пурқимат аст. ҳолиё хайр, ман пазмони туам ғоибона оғӯш мекунам. он ки туро аз ҷонашам дӯст медорад, падарат Ҳайдар Содиқов. дар охири мактуб шитобкорона навишта шудааст: аз афти кор фашистон ба ҳуҷуми ҷавобӣ тайёрӣ мебинанд.